салом алейкум бародарон, тамошобинони муҳтарам, тамошобинони канали Tajik Plus Pro. Бародаро, аз шумо як хоҳиш мекунем. ҳамин видеое ки мо кардесем, ҳаминро аз шумо хоҳиш эҳтиромона бародаро як дастгирӣ аз шумо мешава барои мане, барои каналане, барои Давронҷон. мо як бор видеош кардем, фурӯштодем дар YouTube. Дастгирӣ камтар шид. аз шумо хоҳиш эҳтиромона бародаро, ҳамин видеоро тамошо кунен, поделитсия кунен, комментария кунен, лайк монен, дизлайк монен, чизе ки хитон мақбулай ҳамуро кунен. фақат кӯмак барои ҳамин бародар Давронҷон. мо видеоро мегузорем, видеои каги худашро мегузорем. мо да картаи эсхаташа равон кард, коти Сбербанкша равон кард. мо картаи эсхаташа мегузорем бародаро, номерошам мегузорем. бовар кунед ҳам ягон ҷои фонда фребш нест. ҳамин имконият чизе дорад, чи хеле мефораш, ам хеле ами хона карта парта ҳаст яко. ҳамин мақсаде ки тобат карда кунем бародарам. ай бародарой, навоз ман бародара камера мекунам. хитон ба ду чишмонтон бине, бовар кунед. марҳамат. салом алейкум бародароне ки касе яра мебинад бародар дар нами ҳолате хай ози ҳамира чӣ кунам, як бор дигар нигоҳ кунед. ин пош ва шета кор намекунам. ҳамира тобат кардан дар кор. ина мо ҳамира чикем ки ҳам бинам бигам ки як картинка сурат чароӣ кардам, бовар накардам. ман гуфтам ҳамира хостам ки ҳам бародара ки ман ҳамира биё ман худам пешниҳод мекунам, ҳамира соз мекунам, видео мекунам барои ҳам бачаҳои ғариб. агар имконият боша ҳамира дастгирӣ кардан дар кор, тобат кардан дар кор. ҳамамон бачаҳои ғариб бачаем, ҳама бача шароит намерасад бародарон. ҳамин ҳолат дай. агар чӣ боша чӣ хеле ки мо гуфтем, видеоро гузоштем, тамошо кардем бародаро. барои кӯмаки Давронҷон мақсад касе ки мехоҳад марҳамат, як дастгирӣ беҳтарин барои ҳам бародар мешавад. фақат аз шумо хоҳиш эҳтиромона бародаро, не ҷои фан шай, не ҷои фреб шай. мо номерошонро мегузорем бо датаи видео. касе ки хоҳишманд ба қадри метонистагӣ, ба қадри имконият ба Даврон ёрдам кунад. касе ки зӯруш намераса ба ёрдам молӣ, пулӣ зӯруш намераса, фақат аз ҳамун тамошобин хоҳиш эҳтиромона лайк, поделитсия, комментария, марҳамат. саломат бошен бародарони тамошобин.